натиҷаи интихобот дар Америка чӣ гуна шид, ки 100% президенти ояндаи Америка мешавад ва иваз шидани президенти Америка чӣ гуна таъсир мерасонад, албатта ки дар Россия, ва таъсир Россия дар мо чӣ фарқ дорад, яъне ки бисёри муҳоҷирои мо дар Россия ҳастанд ва на танҳо дар Россия, умуман дар мигратсияи худи Америка, яъне ки нисбати муҳоҷиро рафтор чӣ гуна мешавад дар ҳолати иваз шидани президент ё ин ки дар ҳолати истодани президенти пешинаи худаш. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. ҳозир гап мезанем дар доираи ҳамин мавзӯъ. Ва пеши видеоро давом додам бародаро, ссилкае ки дар комментарияи видео закрепи шудага, шумо метавонед ки ба ин ссилка гузашта регистратсия кунед ва дар бурди ҷанговару бузингаро сум кор кунед. Хубии именно ҳамин ширкат дар чие ки пасравнени конкурентош хати дар иҷа коэффициентҳои баланд аст ва албатта ки истифода бурдани промокода фаромӯш накунед. Шумо ба ёрдами промокод метавонед ки бонус ба даст биёред. Ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепи шудага. яъне ки якумин проблемае ки ба дар миён омад барои 100% аниқ кардани президенти ояндаи Америка ҳамин буд ки разницаи байни голосо слишком наздик бада, яъне ки дар айни замон мумкин хай видео камтар дертар буроя 14 дар вақти сиём кардани видео 14000 голос разница буд, 14000 ба ползаи Байден. Доналд Трамп ба ин розӣ нашид ва гуфт ки перешот бикунанд, айсар ҳисоб кунанд. Ва дар ҳоли расследованӣ фаҳмида шуд ки ягон махинатсия ягон чӣ вуҷуд надорад ва ҳозир гуфтестанд ки шумо чем ай перешот кардан бихезен основной проблемое ки ҳаст дар Америка уора бартараф кунед, ҳуштона дар у тараф бигиред дар коронавирусу дигар коро. яъне ки ба натиҷа Байден президенти оянда мешава, ягон проверка мегайра, ягон тағйир намета, витса боша харис мешава. яъне ки бародаро, барои чӣ гуфтем ки бештари диққати хитона мега дар коронавирус бутен ки дар Техас ва Калифорния тақрибан миллион ҳолати заражони нав дарёфт карда шудага ва дар худи Белый дом ҳам ин ҳолат ба қайд гирифта шудага. Ва мегзарем бародаро ба дигар ҳолат ки президент шидани Байден чӣ гуна таъсир мерасона ба ҷаҳон. яъне ки ҳар як президент вақте ки вибра мебура 100 рӯзи аввалашда план дора, яъне ки бояд ӯ чӣ кор куна. Плани Ҷо Байден уже ай рӯзи якумаш ҳамияе ки мисли пешина Америкара бояд ки дар байни ҷаҳон ҳамчун лидер муаррифӣ кунад ва бартарии дига ки именно мову шуморо интересоват мекунам ва именно дар ҳамин ҷиҳатш гап мезанам. Дар дигар ҷиҳатҳо агар гап занем бародаро, мумкин видео як 50-60 минут шава. برای همین خاطر ما ایمن همو طرفای را کسات میکنیم که مود خمونده اینترس نه و مود خمونده میتونه کسات کنه. یعنی که این برتری برای آدمایی هستند که میخوان با امریکا برون یا که آدمایی هستند که در امریکا هستند و میخوان خودشون لگال نه داکمنت کنن. بایدن میگه که عین زمان در امریکا برادراش ما پروسه تصور کنیم که 11 میلیون مهاجرای نلگال نیان. و در سرش موضوع چی فکر میگه که اگر خیر میدونن که حالت اگر در آسیا باشه چی گپ میشه، همه را دپورت چپا کدا روی میکنن. اجو بایدن مایرا چی با برتری گفتم که میگه همه امورا لگال نکنین، یعنی که گرین کارتشون بودین. فقط یه условие است. البته که ما و شما هم اگر با جوی میبودیم این условие را میگفتیم، یعنی که возможности لگال کردن، یعنی کدام آدمو را همه آدمای او 11 میلیون نه برای همه آدمایی را که یگان زکان روشت کردگی نیستند، خوش رو رفتار کردگیان، پریادشنی آدمان، نالوگش رو پلاتید کردگیان، به یگان قانون شکنی همین قدر وقت رفتار کردگیان، نو با کویت سبب یگان قانون شکنیشون همیه که لگال نیستند، دکومنت ندارن، همورا دستگیری کنیم برای که خودشون رفتارشون خوب بود. فکر میکنم بهتری نه. اوکازی بعدیش همیه که او ادمینیت میکنه همه اوکازای دونالد ترامپ که اوید با محدودیت کردنی مهاجرا بود، یعنی که بسیاری اوجه شما میدونین که بسیار همه خیلی پلانو اوجه داشتگ و بسیاریش کردگی دونالد ترامپ محدودیتو بسیار داره نسبتی مهاجرت و بسیار هم محدودیتو ایمن نسبتی مسلمان‌ها هم هست. نپریمری اودی میگیریم اگر گراجدانی عراق باشه، نه که گرین کارت برد کردگی او را در گرانیسا میتونن که نمونن که بگذره. در حالتی جو بایدن пожалуйста зелёный свет бигзар биё, фарқ надора ки кадом религия кияй. яъне ки мақсади ҷо байден намеяе ки любой указе ки Доналд Трамп додагиай нисбати ограничит кардани одаме ки ай дигар ҷо меяд, политически убежиш хати мисол переселени хати, яъне ки одами берна муҳоҷиро основной чизош ки любой маҳдудияте ки нисбати муҳоҷиро аста ҳамаёро нобуд мекунанд, яъне ки озод мешавад. Короче говоря, агар кӯтоҳ када гап занем бародар, дар ҳолати президент шудани Байден кӯчидан ба Америка ё ин ки виза гирифтан рафтан ба Америка бо гаразда осонтар мешавад.
мақсадаш ҳамие ки америка қатъи ҳама ҳамкорӣ кунад, қатъи вес мир ранги северни кореявори мисол маҳкам нашава ай ҷаҳони беруна ай ҳамсоя хеле ки Доналд Трамп мехост как северни корея кардан намехост, не ки уже бисёр ограничений ба дошт. Мисол мегирем девор сохтесиян дар сарҳад бо Мексика, Байден боша рад мекунад ва миллионҳо доллар ҷудо карда мешавад бародаро барои политсиё коршона пеш бурдшона осонтар шидан ва контрол кардан дар кори ӯ. Мисол ҳолатҳое ки охир онда буд бисёр митингҳо шуда буд ай хотири имена ба сабаби рафтори полисиё ки мисол грубай бад рафтор накунанд, ай вазифашон суистифода накунанд. Мисли ҳам хеле митингҳое ки шидаги буд ай пишти полисиё далнеш нашава мега. Ва як чиз дигаш ки хмо касатса надорад, омади гап мегум ки просто як рафтори просто хубай. Корои тюремни да. Яъне ки одамое ки дар тюрма шиштагиян ба законҳои пешина ки ӯ законҳо ҳозир уже актуали нестанд ва криминали ҳисобида намешаванд, хубро озод мекунанд. Бисёр хубиё аст бардоро, шумо метавонед ки бидороин интернет да бо бихонед ва чизоеш ки именно миграция да касатса мекард, именно мода таъсир расонда метавонист. Ма гуфтам ва фаромӯш накунам бардоро ки бисёр одамое ки мегӯянд ози наоборот санксиё зиёд мешавад нисбати Россия. Бале агар Россия шавад, бисёр одамои мо дар Россиян, мода албатта ки таъсир мерасонад. То ки Байден шава курси рубл механбау пипец мешавад, не бардоро. Барои чӣ хотир ки Байден чем Доналд Трамп қатъи Путин бо наздиктарай ва мақсади Байден ай дигар странаҳо хича закриват кардан нест, қатъи ваёҳа якҷоя ҳамкорӣ карданай ва кора пеш бурданай. Барои ҳамин безеб набояд бошад ва мақсади дигар ин ки именно безеб ай вақте ки Трамп президент буд аюда безеб намешава. Хуб мешава безеб не барои чи ки худаш Доналд Трамп и бизнесмен ай. Мақсад ин хел одам толка дар бораи худаш фикр мекунад. Ӯ як намуд фикр дорад. Чӣ хел карман пуркунӣ, мисол чӣ хел худаш фикри хича мекунад, хича бой карда намекунад. Аз талин ҷора фикр намекунад. Барои ҳам мегира гирча границаи Мексика девор мекунад ва дигар кор мекунад. Барои ки ин хел одам мишлениш мисол дар бораи вес народ нест. А Ҷо Байден ин хел нест. Ҷо Байден чем ай Доналд Трамп да бо бештар сол буд ки дар политика ай. Шумо метавонед бо дар бораи Байден бихонен, бибинем, тамошо кунен видео. Хеле бародаро, ягон одаме ки переживат мекард барои иваз шидан, переживат накунен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.